ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шудӣ бошад. Хуш омадем ба канали деҳқонии Чору Бизнес. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза 5 сара намихали ғанаҷинои зоти тоҷикии хидмон ба фурӯш мондагием бо нархи дастрас, нархи арзон. Касоне ки агар боғ дошта бошад, чароғҳо дошта, кӯҳистон бошад, беҳтарин молако сарш метӣ, иншоалло ки ба амри худо баъди 3-4 моҳ пас ҳаминакам калон мешаванд, гов мешаванд барои хучона. Набине чӣ хел молакои тозаи фасони хушрӯ. боз фоида метаҳам ино. беҳад молакои наст. Барои хӯрданшон, саломатишон ҳамашон кафолат дода мешавад. Барои гуфтем ки хӯрдан, саломатишон ҳамашро кафолат дода мешавад. Ҳамаш молакои тозаҳак, бенуқсон. Зоти тоҷикии хидмон. баъд ногуфта намонад ки ҳамаш дар якҷоягӣ савдо мешавад. Хел тоқа савдо кардан наметонем, бародари азиз. ҳамаш дар якҷоягӣ 5 сара, 5 сар дар якҷоягӣ савдо мешавад. мо ин 5 сара аз як одам гуфт молои деҳқонии хидмай 5 сара мо як ҷоя харидагем, як ҷоя боз савдо мекунем. 5 та ҳамаш моддаҳаи зоти тоҷикии хидмон. Агар ҳамин зоти чоринпиёстр бошаву симентал бошаву швед ё карпат ё ки ангус дигар бошад, ҳамин размер 12, 13, 14 ҳазор сомонаш мегирад. Лекин рӯз мо нархе ки мегем хеле арзон аст. бародари азиз, бибинед чӣ хел молакои нағзи хушрӯ. моло қарор доранд дар ноҳияи Фархор. дӯстони азиз, дастсафкаи мо ба тамоми шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон дастсафка аст. дастсафка карда бурда мерасонем. масъалаи нархи навошон бошад, ан дар як ҳамаш дар якҷоягӣ савдо мешавад. 5300 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, 5300 сомонӣ. ҳамашон ҳам хел молакои аҳли хироҳанд, ягон камбудӣ надорад. танҳо барои мардакое ки ҳамин мегиранд, дар боғҳо сарш метаҳанд ё ки кӯҳистон дар сар метаҳад, ё сари палакша унҷо. иншоалло баъди 4-5 моҳ пас дигар ҳамён гов мешаванд, ҳамён ғанаҷин мешавад. боз як фоидаи дигар барои шуморо.